ҷанбаст кардани даври аввали узмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи қободиёни бостонӣ нишон дод ки ин узмун аллакай таъсири худро гузоштааст, чун ҳам сафи додталабон нисбат ба соли гузашта дар ин ноҳия зиёд ба назар мерасиду ва ҳамаашон бо тайёри хуб ҳозир гашта буданд. дар номинасияи навозандагӣ дар жанрҳои академӣ аз ҳисоби донишҷӯён навохтани асбобҳои контрабас, дар жанри эстрадӣ асбоби труба ва дар жанри анъанавӣ асбоби лабчанг ки ҳамин чизо дер боз дар рӯи саҳна набуд, мо шоҳид гардем ва аз ҳисоби сарояндагон ҳам аз ҳисоби ҷавонон дар иҷроиши жанри академӣ, анъанавию эстрадӣ дигаргуниҳоро шоҳид гардем. дар ин рӯз додталабон аз рӯи шартҳои озмун ҳар яке дар навбати худ баромад намудаи ҳунару малакаи навозандагӣ, сарояндагию офаридани оҳангҳои навро ба аъзои доварон нишон доданд. ба гуфтаи масъулин, онҳо бо баргузор намудани ин озмун тавонистанд чеҳраҳои навро вориди санъати ноҳия гардонанд ва умед доранд онҳо бо пирӯз гаштан дар даврҳои дигари озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман номи мардуми меҳанпарасти ноҳияро дар арсаи тоҷикистону ҷаҳон мебардоранд. имрӯз дар ноҳияи қубодиён бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар як сатҳи баланд баргузор гардид. дар ин озмун ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳия ҳунару маҳорат ва қобилияти эҷодию санъатии худро дар сатҳи баланд нишон дода ва натиҷаи онро мо аз баҳои ҳакамон ки ба он баҳогузории баланд намуданд, баҳои баланд гузоштанд, шоҳид гаштем. дар ноҳияи қубодиён даври аввали узмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бо ҷалби 30 нафар ҷавонони ҳунарманд ҷамъбаст гардид. дар натиҷа 16 нафар аз иштирокчиён ба даври дигари озмун рохат гирифтанд. ҳамин тариқ дар ҷамъбаст баҳри ҳавасманду қадрдонии эшон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ба ғолибони даври аввали озмун сипосномаҳо супурда шуд.